ассалому алайкум ба кулли тамошобинои канали Auto TV. Ҳама каса созен хубен, худо соз бошен. Бачакои азиз, ҳамирӯза навор Opel Astra дорем, Opel Astra 8 дорем, Opel Zafira, Opel Vita, Chevrolet Matiz ҳастай, Nissan Primera ҳастай. хулас мошинои арзон зур қабул кардем ки шумода маъқул мешавад. агар дар шумо замин, мошин, хона, квартираҳо боша, агар метонен дар WhatsApp мо суратоша ҳамроҳи видеош маълумотош роиш кунем, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. ҳама каса лайкора занен, дар канали мо подписатсия кунен. Подписатсия бовар дорам ки аз канали мо ягон заминаи, ягон хонаҳай, ягон мошини арзонай ба қаб мекунем. Шербача навора то охир тамошо кунен. 6 дона мошини арзон ба хотири шумо эълона сар мекунем. лайкора занен, навора тамошо кунем. бачаҳои азиз, мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Chevrolet Matiz ҳастай ки солаш 2006 сол дӯстон азиз. дискачаҳои фасон, краскаи зур. Chevrolet Matiz меган 2006 36000 сомонӣ бо камтар муомила ҳам мекунанд. айни ҳол дар кони бодом қарор дорад ҳамин мошинча. ҳай краскаш фасон хушрӯ, бензини холӣ, объём мотор 1.1, мошин камрасход, коробкаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. на хаду савдо мешавад. алиши вариантиро нагуфтам, фикр мекунам ки алиш намешавад. толка ба сум 36000 сомонӣ бо камтар муомила ҳам мекунанд. дӯстон азиз, касоне ки матизхар ҳастен, ҳамин матиза мақсад занг занен бигирен, ё ин ки ягон дӯсту бародари шумо матизхар ҳастанд, онҳоро роиш кунен, может бит онҳо ҳам ҳамира бихарам. барда азиз, мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Vita ҳастай ки Opel Vita солаш 2000 сол дар душанбе қарор дорад. 38000 сомонӣ меганша бо муомилаш мекунанд. рақамо барои тамос 917 мондагем. худотон муроҷиат кунед бачаҳо. бензини холӣ, мотор 1.4, коробкаш автомат аст. дӯстон азиз, мошин мега гарани свежаи, задагӣ пусидагӣ надорад. мақсад нозада 100 километрда 5 литр расход дорад. кондитсионер дорад. яксола документам ҳастай. утилизатсия ҳам кардагиай. фақат номер мегирен, тамом, мошина ба номтон мекунанд, ҳай карда мегарден. Opel Vita 2000 сол. бачакое ки ҳамин маркаи мошинро хостен, ҳамеша мо ёфтем, ҳаракат кардем, баҳри шумо наворош кардем. агар ҳамин наворои мо арзанда ба 1 лайк боша, агар бизанедаш, набоша назанаш. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Nissan Primera ҳастай ки Nissan Primera солаш 2007 сол. айвид гарани фасона, не ки дири ҷигарша уқа нагуфтиян. 2007 сол. дискачаҳои фасон, балонои зур задагӣ. 2007 душанбеда қарор дорад. 47000 сомонӣ меган, бо муомила ҳам мекунанд. мотор шуды, коробкаш механика, бензини холӣ, вагон меган, дар ҳолати хуб қарор дорад. харидори аниқ занг бизанен, срочно пул дар кор. ба ҳамин хотир ин нарх камай мега, ба ҳамин хотире ки срочно мода сум лозим шудагай, ба ҳамин хотир савдош мекунем. 47 бо муомила ҳам мекунанд. марҳамат худотон дӯстон, занг зада маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен. касоне ки дар канали мо нав меҳмон ҳастен, хушомаден. ҳатман ва ҳатман ҳамун зангулачаи подписатсияро биҷиқен, зури бад мешавад. бачаҳо, шумо нигоҳ кунед, ҳаррӯза навор кисем барои шумо. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra 8 ҳастай ки солаш 2008 сол. бачакое ки Astra 8 хоҳиш карден, ана ҳамеша мо ёфтем. 65000 сомонӣ меган, бо савдо ҳам мешавад. краскасия мошинча нахаду срочно фурӯхта мешавад. мотораш 1.8 қабурға ҳайшер бачаҳо. бензини холӣ, коробкаш автоматика, сидельниё тоза, краскасия, просто мошинча автоматика, бо муомила ҳам мекунанд. рости дина як бачаак занг зад, мегӯяд ки ҳамин мошинаро вақте ки мақсад гап мезанен,
дуруст бигӯян, маълумотро пурра бигӯян. Чизе ки роӣ мекунен, чӣ маълумотое ки шумо метавонед бачаҳо, ҳамонро мо чӣ кор мекунем, мехонем. Ва касоне ки мошинхар ҳастен, мисол ҳамин Astra 8 бояд бихарен, ҳамин рақамҳои инста рафту рафта занг бизанен, маълумотҳои пурраша бигирен, аниқ кунен ҳамин мошин созай, соз нестай, баъд рафта чӣ кунен, айбеш бинен. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастае ки бачакҳое ки Zafira хостен, ана тамошош кунед. Opel Zafira 2000 сол дар ҳолати хуби техникӣ дар шаҳри Ҳисори Бостонӣ қарор дорад. рақамош бароятон 87 50000 сомонӣ бо муомила ҳам мекунад. бензини холӣ, газ ё ин ки дизел надорад. объём мотор 1.8 коробкаш механикай, синелҳои қафан, мақсад бад нест, соз. масъалаи моторшам тозаҳак. мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно нужен деньги. сум дар кор савдо мекунем. дискҳои фасон задем, баллонош чотка, краскаш чотка. савдо мешавад бо нархи 50000. мошин дар шаҳри ҳисор, савдо дар назди мошин. касоне ки Zafira хостен, ҳамин рақамҳои 887 занг бизаненда, маслиҳат куненда мошина бигирен. бачаҳо, мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки бачаҳое ки хоҳиш кардем Astra G навор кардем. 2001 сол шаҳр дар шаҳри Душанбе 58000 сомонӣ аст. бензин плюс газ, дискҳои фасон, краскаи зур. бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика, ҳолати хубда қарор дорад. 3 моҳа таъмировка, 6 моҳа техосмотрш ҳастае. объём мотор 1.6 16 клапана экотек. ходовои мотор, коробка ҳам мақсад масъалаш бад нестай, созай. даруни мошинам ӯ қадар мақсад чиркин, задагӣ, варид кардагӣ ё ки даридагӣ ҳам надорад гуфта қайд кардиянд. хулос, касоне ки мошинхари ҳақиқӣ ҳастанд, ҳамон нафаро рақамҳои 937 занг мезанен, маслиҳат мекунен. бародари азиз, хай муомила кунен, маъқул боша, мошинчаро рафта харидорӣ кунен. ҳамин қам маълумотҳо ба шумо расондем. дӯстони азизи қанди бобошон, номерои барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем, дар фурӯш мегузорем. ҳамин рақамҳои WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотоша видеош роӣ кунен. мо наворои баъдина рекламаи пасондаш мекунем, мардумда пешниҳод мекунем. лайкҳоро занен, дар канал подписатсия кунен, дар комментария нависен чӣ мошин маъқуле, пешниҳодтон мекунем. хай худотон эҳтиёт кунед.